در شهر Москва زندگی میکنم. Вот недавно, можно не его, где-то табани як сол, аминҷа як муҳоҷири тоҷиқати никоҳ кардем. Тӯи хеле чӣ будагӣ несай, тоқа никоҳ. Табани где-то 2-3 моҳ пас чихе бигем рафтори ҳами одам безеб шуд, дод задан тарафи мисол зан ноҳурматӣ и насчёт того, чтоб обеспечивать, тоже не мисол бигем обеспечивать намекунад. Чӣ мада шумо совет метиҳед? тавсияи шариат ҳамин ки ба камбудиҳош сабр мекунеду аз Аллоҳ таоло дуо мекунед дар ҳаққаш ҳам ҳидоят ва ризқро аз Аллоҳ таоло мепурсед. яъне дар сурати шумо масалан хонадор набудед, шуморо ки таъмин мекард? аслан воқеан таъмин кардани зан бар зиммаи шавҳар воҷиб аст. бо ҷои хоб, бо таом ва бо либос, бо некӣ, яъне исроф ҳам не, сахтӣ ҳам не, бо некӣ ба қадри зарураташ бояд нафақа кунад, воҷиб аст бар зиммаш. накунад гунаҳкор мешавад. вақте ки ӯ намекунад, дар ҳаққаш дуо кунеду сабр кунед. иншоалло умед мекунем ки ҳар рӯз бозгашт ба сӯи Аллоҳ таоло мекунад. намоз мехонад? намоз нашоти хондан Қуръон ба пиши нол. пеш аз шавҳар карданатон чӣ? Не. бояд намекардед. Но ваъда дода буд, но хеле пеш аз намоз чӣ кардан абишат карда буданд ки шумо метавонед мисол муваққатан худатонро нигоҳ доред, ҳамроҳаш қатӣ ҳамнишаст нашавед, то модоме ки ба намозу ба яъне нафақаи шумо ҳамчун вазифаи шавҳаришато иҷро накунад, шумо ҳам вазифаи ҳамсаритон иҷро накунед. талоқ талаб накунеду ҷангу ҷанҷол ҳам накунед. фақат гӯед ки модоме ки ту ҳаққи шавҳариро иҷро намекунӣ, ман ҳам намекунам иҷро кунам. барои ҳамин яъне шумо роҳҳои дурусти сулҳ ҳамин ки мисол дар як ҳолати оромиш, дар як ҳолати хуб нишаста суҳбат кунед ки мардак, аз нигоҳи шариат ту бояд намоз хонӣ, ваъда дода будӣ, ба ваъдат бояд вафо кунӣ, бояд хонае таъмин кунӣ. бо услуби нек хел дурушт муомала накунед, яъне груба суҳбат накунед. бо некӣ фаҳмонед ё нависед. мисол агар рӯбарӯ ғазаб мекарда бошад, дар як коғаз ё дар як ватсабаш ё нависед ки мақсад ҳамин ва ҳаққҳоро ту бояд иҷро кунӣ. аз Аллоҳ таоло тарс, дунёи дурӯза ҳаст, вазифаатро иҷро кун. гуфта насиҳат кунед ё масалан дигар хешу таборош насиҳат кунад. баъд метавонед масалан аз ҳамбистарӣ худдорӣ кунед то тавба карданашу, то вазифаи шавҳариши иҷро карданаш. яъне чанд иҷро мекунед. ами вақте ки мо никоҳ карда будем, дар вақти маҳр пурсидагӣ будем, лекин маҳра адо кардагӣ нестанд. деҷа маҳр фарз аст. маҳр фарз аст. кадом одаме ки масалан миқдори муайян монд, ҳамон миқдори муайянро бояд тамом кунад. агар тамом накунад гунаҳкор мешавад. ин дунё барои пайғамбаро вафодорӣ накард. агар ин дунё бо вафо мешуд, пайғамбаро дар беҳтарин зиндагӣ мекарданд. ҳазрати нӯҳ, ҳазрати лут, ҳамсароршонро Аллоҳ таоло дар Қуръон зикр кард. фахонатаҳума, ба пайғамбарони Аллоҳ таоло хиёнат карданд. хиёнати динӣ карданд. яъне имон наоварданд, кофир шуданд. пайғамбарҳо дар ин дунё азоб кашиданд, дар ин дунё роҳат надиданд. ин бемашаққат намешавад. ин дунё ҳамин хел ҷо ҳаст то ин ки мардум бифаҳмад ки ҳаёти ҳақиқӣ, ҳаёти бемашаққат ин дар ҷаннат аст. ҳеҷ ягон одам кӯшиш накунад ки ҳатто Аллоҳ таоло мегӯяд ки ин ямсаскум қарҳун фақад массал қавма қарҳун мислу. агар ба шумо мусибат расида бошад, бало омада бошад, ҳамин бало ба мусибат ба кофирҳо ҳам расид. оное ки душмани Аллоҳ ҳастанд, оное ки мушрик ҳастанд, онҳо ҳамин балое доранд, ҳамин дарда доранд онҳо. яъне ин не ки фақат мусулмонҳо дар азоб аст, не. ин такуну таъламуна фа иннаҳум яъламуна кама таъламун. агар шумо дарду алам дошта бошед дар ин дунё, онҳо ҳам бединҳо ҳам ғайри мусулмонҳо ҳам дарду алам доранд.
و ترجون من الله ما لا یرجون. فرق از آن در آن است که شما از الله تعالی یه چی نیک، جنت، رحمت امید دارید، اونها هیچ امید ندارن. برای همین این دنیا همین خیلی جا هست به شما این خیلی مصیبت نتیه شوهری نغزت یاد دیگر طرف مصیبت میتیه. این هر یک آدم مصیبتش هر خیل است. یا آدم به تهمت گرفتار میشه، یا آدم به بلای جسمانی گرفتار میشه، یا آدم بیمار میشه، یا آدم قرضدار میشه، یا آدم فرزندش معیوب است، یا آدم شوهرش عرق نوش است، یا آدم دیگر شوهرش دیگر خیلی گناه دارد. همین خیلی یعنی دنیا بی کمبودی نیست. صبر میکنید از الله تعالی کمبودی را برای اصلاحش یاری میپرسید، انشاءالله همین خیل کرده این دنیای پسی سر میکنید. مهم یک چیز خوب دانید که ما به این دنیا به عبادت الله تعالی آفریده شدیم. ولا تخون من خانک، خیانت نکن به آن آدمی که به تو خیانت کرد. یعنی آدمی که حق شما را نداد شما حقش دادن گیرید. یک آدمی که حقوق شما را پایمال کرد در حقش دعای نیک کنید. امید میکنیم که الله تعالی آنها را باز هدایت کند